дуруд ба шумо бинандагони азизу гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Инак даври 22-юми чемпионати мамлакат байни дастаҳои лигаи олӣ ҳам ба анҷом расид. Дар бозии марказӣ давр соҳиби ҷойи аввал Истиқлоли Душанбе дар майдонаш Хуҷанди зинаи дуввумро қабул кард. Дастаҳо дар майдон бо ҳам бозии баробарро нишон доданд ва ҳисоби бозӣ кушода нашуд. лаҳзаҳои ин воқеаро бо ҳам мебинем. дар ҳайати дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд беҳтарин нишонзандаҳои мавсими соли 2021 ширкат меварзиданд. аз инро мухлисон гумон доштанд, ки дар ин вохӯрӣ ҳатман голро мебинанд. дар ҳайати дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров бо 11 тӯби задааш ҳоло дар зинаи аввали нишонзанҳо аст ва дар ин баробар Манучер Ҷалилов ва Рустам Соиров ҳам 10 тӯби заданд. ҳоло мо яке аз ҳуҷумҳои барқвори дастаи Истиқлолро дидем, аммо бенатиҷа анҷом ёфт. 4 зарбаи футболбозони дастаи Истиқлол ба сӯи дарвоза дар ин бозӣ рафт ва 1 зарба аз ҷониби футболбозони дастаи Хуҷанд. умуман аз соли 2018 инҷониб аз моҳи май Хуҷанд натавонистааст, ки футболбозони дастаи Истиқлолро ба мағлубият дучор кунад. ҳарчанд дар бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё 1 маротиба Хуҷанд Истиқлолро мағлуб карда буд. қисми аввали вохӯрӣ бе кушодани ҳисоб ба поён расид ва дар нимаи дуюм ҳам дастаҳо хеле талош карданд, ки дар ин вохӯрӣ ҳисобро боз кунанд, аммо ин тавр нашуд. агар ба бозиҳои дастаи Хуҷанд назар кунем, ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол ва ин як зарбае буд, ки ба тири дарвоза бархӯрд ва Зоир Ҷӯрабоев буд, ки дар ин кор саҳми худро гузонд. ҳоло Манучер Ҷалилов агар ин зарбааш бо гол анҷом меёфт, шумораи тӯбҳояшро бо Дилшод Бозоров баробар мекард, вале зарбаи инҷо тавре дидем Манучер Ҷалилов ҳам бебарор буд ва ба тӯри дарвоза ворид нашуд. дар радифи ин бозӣ тавре гуфтам бартарӣ бар ҷониби Истиқлол буд. аз соли 2017 ин ҷониб Хуҷанд ҳамеша дар зинаи дуюм аст ва наметавонад, ки ғалаба ба даст орад ва тавонад, ки чемпиони Тоҷикистон шавад. дар маҷмӯъ дастаҳо дар ин бозиҳо бо ҳам дар вохӯриҳое ки доштанд 44 ғалаба ба нафъи дастаи Истиқлол аст ва ҳамагӣ 4 ғалаба ба Хуҷанд мансуб дониста шудааст. мубориза барои зинаи сеюми ифтихорӣ дар чемпионати имсола боз ҳам пуршиддат мегардад. дар ин давр клуби марказии варзиши Артиш дар меҳмонии Файзканд ба пирӯзии навбатӣ ноил шуд. сипоҳиён агар дар нимаи аввал якумин шуда аз дарвозаашон тӯбро гирифта бошанд, пас голҳои Комрони Мирзохон, Фирӯз Бобиев ва Люк Менҷана Леонел ба онҳо ғалабаи навбатиро ҳадя кард. дар баробари ин Истаравшан, ки муборизаи асосӣ медалҳои биринҷӣ ба шумор меравад, Хатлонро дар майдонаш мубталои шикаст гардонид. барои дастаи Истаравшан дар ин вохӯрӣ ғалаба кардан ҳатмӣ буд, зеро агар ба бохт рӯбарӯ мешуд, он вақт клуби марказии варзиши Артиш мавқеи худро дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқот боз ҳам беҳтар мекард. Хатлон бошад дар бозии гузашта, ки бо ҳисоби мусовии 0-0 як имтиёз гирифта буду, дар бозии марҳилаи аввал бо ҳисоби 2-1 пирӯзӣ ба даст оварда буд. аввал ба ҳуҷум гузашт ва дар ин бозӣ ҳам Қурбонали Бобоев хуб ҳунарнамоӣ кард ва тарзе мо шумо дидем бисёр ҳуҷуми сахти ҷангатерро баргардонид. дар нимаи дуюм бошад футболбозони дастаи Истаравшан ҳуҷумҳои худро хеле барқвор ташкил карданд ва дар натиҷа маҷбур намуданд, ки дар хати мудофиа Хатлон ба хатогӣ роҳ диҳад ва дар натиҷа Отабек Каримов аз пой зада афсонида шуд ва зарбаи пеналти таъин гардид, ки барои задани он ҳоло бубинед Саидмухтор Азимов омадааст ва ӯ дар мавсими имсолаи футбол голи аввалини худро ба самар мерасонад. ҳамин тариқ дар ин вохӯрӣ тавре мебинем Муҳаммадҷон Насков аз дастаи Хатлон ва Бахтиёр Қаландаров аз дастаи Истаравшан дар дақиқаи 76 ва 79 бо корти дуюми зард ва корти сурх аз майдон ронда шуданд. барои Бахтиёр Қаландаров ин корти дуюм аст, барои Насков бошад ин аввалин корти сурх дар мавсими соли ҷорӣ ба ҳисоб меравад. ба ҳамин тариқ футболбозони дастаи Хатлон метавонистанд аз ин бохт раҳо шаванд, вале маҳорати фардии дарвозабони дастаи Истаравшан Қурбонали Бобоев ба онҳо кӯмак кард, ки аз ин вохӯрӣ бо пирӯзӣ ба Истаравшан баргарданд. ғалабаи Кӯктош бар Эсхата бо натиҷаи 5-0 ин дастаро аз зинаи охири ҷадвали мусобиқот ба нӯҳум баровард.
аммо сабаби асосӣ аз ин вартар раҳо шудани Кӯктош аз натиҷаи вохӯрии байни дастҳои Равшан ва Душанбе бастагӣ дошт. Равшан Душанберо мағлуб кард ва баъди ин пирӯзӣ мавқеашро дар зинаи ҳафтум мустаҳкам намуд. Дастаи Душанбе соли гузашта хуб бозӣ кард ва тавонист дар қатори дастаҳои лигаи олӣ дар мавсими имсола ҳам бозиҳои худро идома диҳад. Аммо имсол барои футболбозони ин даста мушкилӣ рӯи кор омад. Ҳарчанд бо Равшан 4-2 ғалаба ба даст оварда буданд дар майдонашон ва як бозии дигар мусовӣ анҷом ёфта буд. Дар бозии ҳоло ки мо шумо мебинем Равшан ва Душанбе дар ин ҷо футболбозони дастаи Равшан беҳтар буданд ва ҳамеша дар хати ҳуҷум ба пеш мерафтанд. Голҳо аслан дар нимаи дуюми бозӣ зада шуданд. ҳоло ин тӯбе ки ҳоло мо шумо мебинем қариб буд ворид тӯри дарвоза шавад, вале ин ҷо зарбаи хатое ки зада шуд ба он сабаб гардид ки тӯб ба тӯри дарвоза ворид нашавад. вале дар мавриди дигар дар дақиқаи 59 ин ҷо қоида вайрон карда шуд ва зарбаи пеналти аст ки дар иҷрои Далер Шомуродов мо мебинем ва Далер Шомуродов сеюмин маротиба пеналти мезанад ва ин сеюмин зарбааш бо гол анҷом меёбад. 1-0 Равшан ба сафи пеш баромад ва дар мавриди дигар баъди 3 дақиқа Ҳасан Рустамов ҳам дар дақиқаи 62 тавонист голи худро ба самар расонад ва дар натиҷа ин ҳам голи сеюми Рустамов аст ки дар мавсими имсолии футбол ба самар расонидааст. 3 имтиёз нишондиҳандаи беҳтарин барои Равшан аст. даври 23-юми чемпионат рӯзҳои 15 ва 16 октябр сурат мегиранд. Иса Равшан бо Равшан, Хуҷанд бо Хатлон, Душанбе бо Файзканд, Исхата бо Истиқлол ва клуби марказии варзиши Артиш бо Кӯктош бо ҳам қо меозмоянд. ҷадвали мусобиқа ҳоло чунин шакл гирифтааст. дар доираи омодагӣ ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2022 дастаи мунтахаби ҷавонони то 23 солаи Тоҷикистон ҷамъомади омӯзишию машқии якҳафтаинаи худро дар шаҳри Дубаи Имороти Муттаҳидаи Араб доир мекунад. дар ҷараёни омодагӣ дастаи мунтахаби мо 2 бозии санҷишӣ мегузаронад. 8 октябр футболбозони ҷавони мо бо ҳайати ҷавони Шабобулаҳлии Дубай ва 11 октябр бо мунтахаби ҷавони то 23 солаи Ветнам дидор анҷом медиҳанд. ёдрас мешавем ки дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2022 дастаи мунтахаби ҷавони то 23 солаи Тоҷикистон дар гурӯҳи Б бо мунтахаби ҷавони Лубнон, инчунин Непал ва Эрон барои рохат ва бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё мубориза мебарад. дастаро ба ин бозиҳо Мубин Эргашев ба ҳайси сармураббӣ роҳбарӣ менамояд. 7 октябр дар қитъаи Осиё бозиҳои интихобии марҳилаи сеюми ҷоми ҷаҳон идома меёбанд. дар ин рӯз тими мунтахаби Эрон бо Иморот, Кореяи Ҷанубӣ бо Сурия ва Ироқ бо Лубнон дар гурӯҳи А ба дидори ҳам мераванд. дар гурӯҳи Б Австралия бо Умон, Арабистони Саудӣ бо Ҷопон ва Чин бо Ветнам ба ҳам рӯбарӯ хоҳанд шуд. алҳол баъди 2 даври бозиҳо дар гурӯҳи А Эрон бо 6 имтиёз пешсаф аст. Корея 4 хол дорад ва дар мақоми дуюм мебошад. дар гурӯҳи Б ҷопониҳо ва Арабистони Саудӣ бо 6 имтиёзӣ пешсафанд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба чемпионатҳои як қатор кишварҳои Осиё. дастаи пенанги Малайзия ки дар ҳайаташ узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон Шеридин Бобоев бозӣ мекунад, дар Суперлигаи ин кишвар мақоми дуюмро соҳиб шуд. Шеридин дар ҳайати ин даста 22 бозӣ гузаронида ба дарвозаи ҳарифон 6 тӯб зад ва бо 4 паси голии худ ба Пенанг кӯмак расонид. тавре пештар хабар дода будем, дар Суперлигаи Малайзия 12 даста ҳунарнамоӣ мекунанд ва имсол ҳам Ҷаҳор Дарултаъзим бо 57 имтиёз аз 22 вохӯрӣ соҳиби унвони қаҳрамонӣ гардид. дастаи Кедаҳ бо 43 имтиёз дар зинаи дуюм ва Пенанг бо 41 имтиёз дар зинаи сеюм ҷойгирӣ шуданд. ҳоло ки мо бозии байни дастаҳои Пенанг ва Теренганро мебинем, ин ҷо баъди хатои дағали муҳофизатгари соҳибони майдон Пенанг Сухаймӣ аз майдон ронда шуд ва ба дарвозаи ин даста ҳамчунин як пеналти таъин гардид ки ҳоло хоҳед дид. ҳоло Сухаймӣ аз майдон ронда мешавад ва зарбаи пеналти ин ҷо футболбозони дастаи меҳмон метавонистанд ба пирӯзӣ ноил шаванд, аммо ин корро карда натавонистанд ва зарбаи Моҳдфайз ба
тури дарвоза ворид нагардид, яъне зарбаи 11 метра барбод рафт. аммо дар ҳамин мадор футболбозони дастаи Теренгану боз ҳуҷумҳои худро давом доданд ва имкониятҳои хуби голзаниро доштанд. бояд гуфт ки дар қатори бозигарони дастаи Пенанг ҳоло инҷо зарбаи Редзовичро мебинем. Теренгану ба сафи пеш баромад, дақиқаи 25 буд ва акнун навбати он расид ки футболбози тоҷикистонӣ ин дастаи Пенанг Шеридин Бобоев туби худро ба самар расонад. дар дақиқаи 40 ӯ голи шашуми худро дар мавсими имсолии Суперлигаи Малайзия ба самар расонид ва ягон тубро аз пеналти назадааст. ҳоло бори дигар бубинед ки Шеридин чӣ гуна аз муҳофизатгарон хуб мегурезад ва голи навбатии худро ба самар мерасонад. дар ҳайати дастаи Пенанг боз дигар бозигароне аз Бразилия ҳастанд. Касагранде ки 10 тубро ба самар расонидааст, ҳамчунин Рафаэл ки 6 тубро бо Шеридин Бобоев баробар. инҷо футболбозони дастаи Пенанг дар дақиқаи якуми вақти иловашуда аз зарбаи хуби Касагранде ҳисобро 2-1 карданд ва ба сафи пеш баромаданд. ин бозӣ агар бо ҳамин натиҷа анҷом меёфт ба ҷадвали мусобиқот таъсир намерасонид, аммо футболбозони Теренгану боз як туби дигарро ҳам ба самар расониданд. Тукс буд ки ҳоло инҷо дар дақиқаи 80 ҳисобро баробар кард. дар мадори ин бозиҳо ҳаминро ҳам қайд кардан зарурат дорад ки Перак ва УИТМ имсол Суперлигаро тарк карданд ки ҳоло шумо мебинед. дар чемпионати ҳамсояи кишвари мо Ӯзбекистон ки 3 нафар аъзоёни тими мунтахаби мамлакат эҳсони панҷшанбе, Фирдавс Чақалов ва Давронҷон Эргашев ҳунарнамоӣ доранд, мубориза барои медалҳои лигаи бартар идома доранд. дастаи бунёдкори Эргашев дар зинаи 5, Навбаҳори Эҳсон дар зинаи 8 ва Тӯрони Фирдавс дар ҷои охир мавқеъ доранд. пешсафи мусобиқа Пахтакори шаҳри Тошканд дар бозиҳои даврҳои охир он қадар хуб ҳунарнамоӣ надорад. мутаваҷҷеҳ бошед. дар лигаи бартари Ӯзбекистон ҳоло нашудааст ки Қӯқанд 1912 аз Пахтакор беҳтар бозӣ карда бошад ва ё дар маҷмӯи бозиҳое ки ин дастаҳо бо ҳам гузарониданд пирӯзӣ ба даст оварда бошад. ин вохӯрии 36-уми ин дастаҳо дар радифи бозиҳои чемпионати Ӯзбекистон ҳастанд ва 22 маротиба дар он Пахтакор пирӯзӣ ба даст овардаасту 5 маротиба футболбозони дастаи Қӯқанд 1912. дар Суперлига Пахтакор ҳоло баъди 21 вохӯрӣ бо 51 имтиёз дар садри ҷадвали мусобиқот қарор дорад ва Суғдиёна дар ҷои дуюм аст ки 39 имтиёз дорад. яъне Пахтакор аз ин дастаҳое ки ӯро таъқиб мекунанд хеле имтиёзҳои зиёд дорад, 12 имтиёз. аз ин пас АГМК ҳам дар зинаи сеюм асту 37 имтиёз дорад. баъдан Насаф, Бунёдкор, Локомотиви Тошканд ва дигар дастаҳое ки ҳоло ман ба шумо аз ин пештар гуфтам. дастаи Қӯқанд дар дақиқаи 9 ҳисобро тавассути голи Рустамов боз кард. ҳоло бори дигар ин зарба мавриди таваҷҷӯҳ қарор мегирад ва футболбозони Қӯқанд ба сафи пеш баромаданд. то дақиқаи 40 бозигарони дастаи Қӯқанд боз ҳуҷумҳои пайдарпаи худро бо гол ҷамъбаст карданд ки инҷо боз як ҳолати хеле хуш барои бозигарони ин даста ва ҳисоб 2-0 шуд ва Ҳасанов аз ҳама пеш ба ин тӯб расид ва дарвозабонро ҳам моту маҳбуд кард. дарвозабони ин даста Суюновро ва Суюнов тӯбро аз дарвоза гирифт. инҷо хати муҳофизат хуб кор накард. бубинед дар рӯ ба рӯи Суюнов дар инҷо Ҳасанов пайдо шуд ва бо зарбаи ниҳоят қотиаш тӯбро ворidi дарвоза кард. футболбозони дастаи Пахтакор дар нимаи дуюм ба худ омаданд ва дар дақиқаи 47 тарзе мо шумо дидем тавассути голи задаи Шаҳзод Азмеддинов ҳисобро тағйир доданд 2-1. инҷо Азмеддинов хеле моҳирона кор кард. дар миёни футболбозони зиёде ки дар хати мудофиа ҳунарнамоӣ доштанд тавонист бо як расиши кӯтоҳаш бо як зарбаи хуб дарвозабон Абдуллоевро маҷбур кунад ки тӯбро аз дарвозааш гирад. бори дигар ин ҳолат мавриди таваҷҷӯҳи шумо қарор мегирад ва футболбозони дастаи Пахтакор бори дигар боз як ҳуҷуми барқвори худро ташкил карданд ва ин голи дуввум ҳам зада шуд. ҳисобро баробар карданд. ин навбат Эркинов, Ҳоҷимат Эркинов тавонист
аз канори чапи майдон бе ягон халалрасонии муҳофизатгирон тӯбро ба тӯри дарвоза равон кунад. 2-2 вале Куканд 1912 дар ин баробар кори худро дигар кард, яъне тағйири бозӣ кард ва Якуба Бамба легионери ин даста ҳисобро боз тағйир дод 3-2 ва дар мавриди аз ҳама охирин футболбозони соҳибони майдон тавассути голи Сардорбек Азимов боз як тӯби дигарро ба самар расониданд ки ҳоло мо шумо мебинем ин дақиқаи 76 буд ва дар натиҷа Қоқан тавонист ки бо ҳисоби 4-2 Пахтакори пешсафро ба шикаст рӯбарӯ кунад. дар ҳақиқат барои Пахтакор се бозии охир на он қадар хуб аст ва шогирдони Хуистра наметавонанд ки инҷо ба пирӯзӣ ноил шаванд. дар чемпионати Қирғизистон мисли солҳои пешин ҳамон дурдой дар садри ҷадвали мусобиқот қарор дорад, аммо мубориза имсол нисбат ба солҳои пешин пурзуртар аст. Клуби Алга аз паси дурдой барои унвони чемпионии муборизаи пуршиддат мебарад. дар чемпионати имсолии Қирғизистон 8 даста бо ҳам қувва меозмоянд ва дурдой ҳамон дар зинаи аввал тавре гуфтем бо 47 имтиёз аз 22 вохӯрӣ ҷойгир шудааст. Алга бошад дар зинаи дуввум 46 имтиёз дорад ва ин рақобате ки ҳоло мо шумо инҷо мебинем бо баробарии 1-1 бо вохӯрии байни дастаҳои дурдой ва Алга ба анҷом расидааст ки мо пешкаши шумо мегардонем. дар ин Радиф Абдишата дар зинаи сеюм аст, ин даста 41 имтиёз дорад ва алайи Қирғизистон ки ба мо шумо хеле маълуму машҳур ҳам аст ки имсол дар бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ кард бо 38 имтиёз алҳол дар зинаи чорум аст. Каганат дар зинаи панҷум, Нефтчи Кочкор-Ата дар зинаи шашум 28 имтиёз дорад ва Илбирс бо 14 имтиёз дар зинаи ҳафтум. Имсол футболбозони Карабалта хуб бозӣ надоранд ва онҳо ҳамагӣ 7 имтиёз доранд ва бо аз баъди 23 вохӯрӣ як ғалаба карда 4 бозиро мусовӣ анҷом доданд ва дар 18 вохӯрӣ ба мағлубият дучор шуданд. ҳоло бошад дурдой бори дигар ба пеш меравад ва футболбозони ин даста нисбат ба дигар дастаҳо беҳтару хубтар бозӣ мекунанд. ҷадвали мусобиқотро ҳам ҳоло ба шумо пешкаш мекунем ва шумо имкон доред ки аз рафти бозиҳои чемпионати Қирғизистон ҳам баҳравар шавед. инҷо ҳоло ҳуҷумҳои пайвастаи футболбозони дастаи дурдой ва ҳамчунин гуфтем соҳиби ҷои дуюм Алга ба чашм мерасанд. Дурдой керек келген 3 упайга ээ болду. Жалпы упайлардын саны 50-ге жетат. Муну менен жана дурдой чемпиондук үчүн дагы бир текиш бир баскыч алдыга чыга алды. дар барномаи имрӯза аз Кей-лигаи Кореяи Ҷанубӣ низ як вохӯриро интихоб кардем. дар мусобиқаи имсолии футболи Кей-лигаи 12 даста ширкат менамоянд ва баъди даври 12 дар садри ҷадвал Улсан Ҳюндай мавқеъ дорад. маҳз бозии охирини ин даста бо Сувон Сити баргузор гардид ва Улсан бо натиҷаи 3-0 пирӯзӣ ба даст овард. имсол ҳам дар чемпионати Кореяи Ҷанубӣ 12 даста ба ҳам рақобат доранд ва тарзе гуфтем Улсан Ҳюнде бо 64 имтиёзаш дар садри ҷадвал қарор дорад ва бозие ки ҳоло мо тамошо мекунем ин яке аз бозиҳои ҳамин даста аст ки мо тавонистем пеш аз ҳама ба шумо нишон диҳем. ҳоло футболбозони ин даста дар ин мадор дар дақиқаи 8 тавассути зарбаи Валери Казаашвили яке аз легионерҳои Улсан Ҳюндай ҳисобро боз кунанд. дар нимаи аввал боз чандин ҳолатҳои дигар барои бозигирони дастаи Улсан Ҳюндай буд. ин даста дар ҳақиқат маҳорати фардии бозигиронаш баръало намоён аст ва ҳоло бори дигар Ли Донг Кюнг дар дақиқаи 51 ҳисобро 2-0 намуд. дар бозиҳои Кей-лига ҳамчунин дастаи Тегу низ хуб бозӣ мекунад. аз чӣ бошад ки Сувон Блювинс ки пештар хубтар бозӣ мекард, Поҳан Стиллерс ҳоло дар зинаҳои миёнаи ҷадвали мусобиқот қарор доранд. Кангвон бо Гвангю зинаҳои 11 ва 12ро бо ҳам мебинанд. дар натиҷа голи сеюмро ҳам мо дидем дар дақиқаи 83 ва Донг Ҷун Ли
муаллифи ин гол шуд ва тавонист ки мавқеи Улсан Hyundaiро боз ҳам хубтар кунад ва алҳол Улсан Hyundai аз наздиктарин даста як имтиёз камтар дорад ва ин ҳам бошад Chonbuk Hyundai Motors аст ки ҳар лаҳза метавонад аз ин даста пеш гузарад. 울산이 승점 3점을 дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи футболи осиёро ба анҷом расонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистон ва Осиё аст. аз ин ро бо барномаҳои мо бошед. хайр, то боздид. худро эҳтиёт кунед.